салом алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати Атомӣ бениҳоят кор осон аст, бали шахси худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати Атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати Атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати Атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биёд дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизор. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коргунӣ барои шумо специально як кожакора гап зада будем. Кожачора нишон медиҳем. кожо ҳар хел мешаванд. ин авоси дарозтароша нишон медиҳем. ё ядша мефроди нишон тияка ядша мефроди. ина кожои наз истеҳсоли гижанияка хитоя на пекинский. ина пекинскиян даруноша бинен остиношам аҷиб бутай. баъд мех фасонае. мехи оригиналае, хеле намереза. як хел шаста мереза, ина ё намереза, хеле чӣ надора. капшон дора, капшоншам аҷиб. баъд кожаш аҷиб бутай. не дона 250 сомонае. оптум хай касе мегира бо арзонтарам мешава. се та рангш будай. размери чанд то чанда дорем? стандарт размери. акна стандарт шманаш то чанд пуша мешава? то 56 пуша метонем ки шумо заказ кунед, мо шумода доставка мекунем. ай чизе ки дидесен ё таша бинен чӣ хелай. размери ё чанда? 46 то 50. ё дона 250 сомон. ина марҳамат. бинен сиҳаш ҳастай, ина малошниш ҳастай, сияҳаш ҳастай, ина сафедш ҳастай. чанд намудара? бежвиш ҳастай, ина бежвишам ҳастай. барои ам метонем ки шумо анаёш 250 сомон. тоза фасонош. хай чизе ки шумо дидесен анаёш ҳастай. инаёш чанд сом? 200 сомон. 200 200 мехош ҷудо мешава. мехошон ҷудо мешавад. ина поён дафровардагӣ 200 сомон. инаёш 250 сомон. гапен вай чӣ дора? остиношам хеле мех дора. остинош мехдорш 250 сом, инаёш 200 сомон. ина марҳамат бинед. то чанд пуша гуфтен мешава ё? И то 52. то 52. ина хай кожачои майдак доран ё нақшон 150 сомон. ана боз мо мерем ёра нишонтон медиҳем. ё яка арзон шудагана ва қиматтар буда. ё чанд янози? 280. ё 280 сомон. ина марҳамат бинед. размер чанд то чанда дорем? 48 то 50. 48 то 52 пуш метонем ки занг занем. ана ҷуда болода ҳастан ко ва ё чанд ям брат? Ва ё 220. 220 сомон. ина 220 сомон. ва ё кардиган мегана? оригинал кардигану ҳастанд, хеле бо дига маркош ҳастанд, хеле сатсум метан ё оригинали тоза 220 сомон. Шубачу? шубача. 280 ям. 280 метена? ина 280 сомон шубаи аҷибот. размер стандарт а? Не, ям се размер. то чанда? 48 то 52. 48 то 52. ду пуш метонем ки занг занем. нишон метем кожачора. кожачо 150 сомони. ина марҳамат. бинен кадом маркаш ки шумо дар кор мешава, шумо метонед ки заказ кунед. ина марҳамат кожо. кожачо барои духтаракҳои ай размери чанд то чанда ай? IM то DXL аст академ. IM то DXL а? Дедай нама шумо да нишон метам. ина ай дурам бубинем. ай пешам бубинем. ина марҳамат. баъд ё 150 сомон. ина марҳамат. бисёрш хеле навиштагӣ дора. навистагиёш дора бо нонависта. ина ҳамаш ҳамаш шумо да нишон метам. инаёш нонависта ҳам. ҳамагӣ 150 сомонӣ. марҳамат. бибинед кадомида дар кор мешава. ина занг бизанед. мо доставка дорем. доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳамиё ҳастанд. ина марҳамат. ина чизое ки шумо дидестед. пока ҳози баҳор шидестай, ҳамаам чизои нағз баромаданд.
باقی سربلند آباد باشین. ویدیوهای آینده ما رو هم تماشا کنین. خداحافظ.